основания мешид барои гирифтани паспорти российский ва назоратшон мекардан. хутон медонен як қонун тақрибан 1 сол пеш буромада буд. дар ҳамин ҳолат падар ҳақ дорад ки даъво кунад ва фарзанда дар тарбияи худаш бигирад. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. тамошобинони азизу гироми қадр, як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. айни ҳол нафарҳое ки маро тамошо кардесен, хоб бо диққат гӯш кунед. як рӯзи дигар шумо шанс доред ки ай конкурси ма билет бихаред, чунки билетҳо тамом мешава, мо ай паи билет печонӣ мешавем. ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. бидроен ҳозир билетҳотонро бихарен ки пушаймон мешавед. ин ҳамин номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед. дар ҳамин номери ватсап картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис Хуршедович мебурояд. сумтона партоен, чектона рӯӣ кунед, тамом билети шуморо равон мекунанд. ҳамагӣ 74 дона приз дора ин конкурс ва 10 нафаре ки билети бисёр мехара, мо барои ваё призои иловагӣ дорем. бидро билетҳота бихар ки як рӯз пас мо дига билет намефурӯшем. ҳаракат ки бародари азиз, насибат ягон призи хубай. хоб мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. як қонуни наве ки дар Федератсияи Русия аллакай ба имзо расидагӣ буд, вале қувваи қонуниш ай 26 октябр ба амал медурояд. хоб бисёри нафарҳо хутон медонед ки пештар дар Федератсияи Русия агар шумо ЗАГС мекарден, ба воситаи ЗАГСон метонистен ки РВП да биспоред ва баъдан вид на жительство ва баъдан паспорти российский. баъди 26 октябр ана ҳамин чизҳо дар Федератсияи Русия аз байн меравад. яъне ки баъди 26 октябр дигар ҳар нафаре ки бо шаҳрванди рус ЗАГС мекунад, вай дигар наметавонад ки РВП да биспора ё ки паспорти российский да биспора. боз якчанд корҳои дигарам дар Федератсияи Русия доштанд. ба вуҷуд буд ки официально вақти шаҳрванди хориҷӣ кор мекард бо трудовой договор, бо патент, бо регистратсия, ана ҳамун официални кор карданаш основания мешид барои гирифтани паспорти российский. вале мутаассифона ин чизам аз байн мерава. баъди 26 октябр дигар ба воситаи ЗАГС ё ба воситаи трудовой договор доштан шаҳрвандони хориҷӣ наметавонанд ки паспорти российскийра дастрас кунанд. баъди 26 шумо наметавонед ки трудовой договора основания кунед ё ки ЗАГСи худтона основания кунед барои гирифтани шаҳрвандии Русия ҳуҷҷат пешниҳод кунед. акнун ба қисми хондани комментарияҳо мегзарем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависонда: ассалому алайкум, ака соли таваллуди ман 10/01/1997. мара айкай сар карда хизмат намебарам. пешакӣ раҳмат. бародари азиз, ҳисоб кун, ҳамун вақте ки ту 27 сола мешавӣ, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешавӣ. муҳаммадҷон нависонда: ассалому алайкум, акаҷон мегуфти финали бозира кай мегзаронем? билетотон тамом шуда ё ин ки не билет хариданием? ин ҳамин рӯз шумо шанси охирон доред ки ай конкурс бидроен билетотонро бихаред. рӯзи 12 октябр соати 21:00 дар ҳамин канал эфир мешава ва финала мегзаронем. як каси дигар нависонда: ака вақти ай занда ҷудо мешавӣ, ҳақ дорӣ баъди ай шири модар ҷудо шудани фарзанд ӯро бигирӣ. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон баъди бекор кардани акди никоҳ фарзанда бо ҳамроҳи падар намемонад, яъне ки дар тарбияи модар мемонад. вобаста аз ӯе ки агар дар ҳолатҳое ки модар ба роҳи фаҳшу фоҳишагӣ бирава, дар ҳамин ҳолат падар ҳақ дорад ки даъво кунад ва фарзанда дар тарбияи худаш бигирад. вале дигар бо роҳи маҷбурӣ падар ҳаққи гирифтани фарзанд надорад. агар ки фарзанд ба синни 9 солагӣ бираса, баъдан хоҳиши фарзанда мепурсанд, мисол қонунгузорӣ ки бо кӣ будан мехоҳад, бо падар ё ин ки бо модар. ин чиз аз синни 9 солагӣ муқаррар мешавад. мирзо алиев нависонда: ассалому алайкум, ака дубора менависам, илтимос ҷавоб диҳ. ман 5 сол шуд ки 2 сол патент карда будам, тамом. дига 3 сол накардам. агар прописка регистратсия кунем, метавонем бо баргардем Россия биёем. бародарои азиз, илтимоссон мекунам, вақте ки мо видео сёёмка мекунем, пешниҳод мекунем, барномаҳоро то охирша тамошо кунем, ба саволтон ҷавоб мегирем. ин ҳамин саволитро бародари азиз ман дина ҷавоб додагӣ будам. мумкин ай сабабе ки хушу тамошо намекунем, хушу гӯш намекунем, баъд саволи такрорӣ додан мегирем. вақте ки ту 5 сол дар Россия будӣ ва 2 сол ҳуҷҷат дошти ва 3 соли дигар не, дар вақти ба Тоҷикистон омадан агар бафаҳманд ки ту бепатент гаштаи, тра автоматически запретед мемонад.
як каси дигар навишонда ассалому алайкум акаҷон раҳмат ки ҷавоб додем ӯ алимент тӯли 1 сол надодай кори ӯ чӣ мешавад дар назди қонун пешакӣ раҳмат падаре ки ба фарзанди худаш алимент намеспора метавонед шумо ҳамун муддате ки падар алимент споридагӣ нестай даъво кунем ба суд ана ҳамун қадар вақти наспоридагиша талаб карда бигирем. як каси дигар навишонда ассалому алайкум ака ҳами як писара армия бурдестанд ҷо жалоб карда метавонем як фарзанда армия набурдестанд ин гап дурӯғ ай бародари азиз касе ки як фарзандай дар қайди военкомати ноҳия ҳастай ӯра ба артиш намебаранд. венон нависонад бародар солҳои 1995 озоданд аз хизмат бале солҳои таваллуди 1995 агар хато накунам аллакай 28 сола шидагиам. дил нависонда ассалому алайкум ака ду фарзандороро хизмат мебаранд нафарое ки соҳиби ду фарзанд ҳастанд аз даъваткунӣ ба хизмат озод ҳастанд. як каси дигар нависонда ассалому алайкум додарҷон агар падар давернас натиҳад кӯдакҳоро ба Россия оварда метавонем илтимос ҷавоб диҳем не мутаассифона наметавонем бе иҷозати падар фарзанда аз тоҷикистон берун ровардан мумкин нест. як каси дигар навишонда ассалому алайкум акаи сорбон мегӯянд ки мошиное ки соли бароришон то 2013 то моҳи январа дароварда мешавад ба тоҷикистон илтимос ба ҳамин савол ҷавоб медодем. бале мутобиқи тағйироту иловаҳо аз ин ҷабҳа мошинои соли 2013 боло вориди ҷумҳурии тоҷикистон да иҷозатшон метиҳанд. як каси дигар нависондае ки якама ду фарзанд дорум дар Россияем тоҷикистон равон мебаранд мара нафарое ки ду фарзанд дорем аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. як каси дигар нависондаи салом яка писара аз военкомат ба ҷои воени билет ягон ҳуҷҷат медиҳанд ё ин ки не илтимос ҷавоб диҳед. бале нафарое ки як фарзанд ҳастем дар оила шумо меред дар военкомат хитона дар қайд мемонем ва ба шумо ҳуҷҷати якаписарӣ метиҳанд. илёс нависонда акаҷон ҳами гап ростай воени билет 51 000 сомон шидагия илтимос ответ бидед. бале нафарҳое ки хизмати алтернативӣ мекунанд ана ҳамун воени билет 51 000 сомон шидагия. тамошобинони азизу гироми қадр ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем то навораҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.